ассалому алайкум бинандагони азиз, хулосаи муҳимтарин хабарҳои рӯз дар нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид дар студия Дилафрӯз Комилзода. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа таъин намудани Насриддинзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Насриддинзода Эмомалӣ Сайфиддин ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 5 майи соли 2021. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода гуфтугӯи телефонӣ анҷом доданд. нахуст сарвари давлат ҳисоботи раиси вилояти Суғдро дар бораи вазъи кунунии тадбирҳои барқарорсозӣ дар манзилҳои истиқоматӣ ки бар асари муноқишаи марзии охири моҳи апрел рух дода хароб гардида буданд, шуниданд. иттилоъ дода шуд ки ситоди корӣ дар шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷиҳати барқарорсозии хонаҳои истиқоматии минтақаҳои назди марзӣ шабонарӯзӣ фаъол буда, дар ин самт чораҳои таъхирнопазир амалӣ шуда истоданд. сарвари давлат ба раиси вилояти Суғд дастур доданд ки мунтазам аз аҳволи оилаҳои осебдида бохабар шуда, дар муддати 1 моҳ тамоми манзилҳои истиқоматии хароб гардида ва осебрасидаро пурра бунёду барқарор созанд ва бо маводи зарурии рӯзгор таъмин намоянд. ҳамзамон супориш доданд ки ба оилаҳое ки бар асари муноқишаҳои марзии охири моҳи апрели соли 2021 наздикони худро аз даст доданд, кӯмакҳои моддию молиявӣ расонида шавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода муваззаф гардид ки рафти иҷрои супоришҳои фаврии сарвари давлатро зери назорати қатъӣ гирифта, аз натиҷаҳояш ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муҳлати муайян гардида ҳисоботи муфассал ирсол намояд. идомаи барнома. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баргузор гардид ки дар он лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021, пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба муомилот баровардани коғазҳои қиматноки давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ғалла ва маҳсулоти коркарди он мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни баррасии лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 зикр гардид ки тибқи лоиҳаи қонуни пешниҳод гардида даромад аз ҳисоби андози низоми содакардашудаи бюҷети маҳаллӣ ба маблағи 139,8 миллион сомонӣ кам ва андоз аз арзиши иловашудаи берунӣ ва аксисҳои берунии бюҷети ҷумҳуриявӣ ба ҳамин маблағ зиёд карда мешавад. дар маҷмӯъ касри бюҷет ба маблағи 273,2 миллион сомонӣ ё 0,3% аз ҷумла аз ҳисоби хароҷоти нигоҳдории намояндагиҳои дипломатӣ ва пардохти аъзоҳақиҳо ба маблағи 8,4 миллион сомонӣ, хизматрасонии қарзи берунаи давлатӣ ба маблағи 68,3 миллион сомонӣ ва бо мақсади таъмини ӯҳдадориҳои молиявӣ дар доираи қарордодҳои дар соли 2020 баста шуда, нақшаи маблағгузории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ҳаҷми 196,5 миллион сомонӣ зиёд карда шудааст. пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба муомилот баровардани коғазҳои қиматноки давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба вакилони мардумӣ, масъулони соҳавӣ муаррифӣ намуда, изҳор доштанд ки мувофиқи шартномаҳои байни Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Миллии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Агроинвестбонк векселҳои баровардашуда тибқи қонунгузорӣ амалкунанда дар Бонки Миллӣ қарор доранд. имрӯз сафари кории сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳру ноҳияҳои восе Шамсиддини Шоҳин ва Кӯлоб идома ёфт. дар доираи бозиди корӣ сарвазири мамлакат чанд иншоти таъиноти гуногунро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод ки дар натиҷа 50 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. гузориш дар ин хусус.
5 май сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Восе марказҳои хизматрасонӣ, майдончаи варзишӣ ва муассисаи таълимиро мавриди истифода қарор дода бо ҷараёни корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ дар соҳили дарёи Ёхсу шинос шуданд. Марказҳои хизматрасонӣ дар деҳаҳои Ҷаврез, Чорбоғ ва Саричашмаи ноҳия бо саҳми соҳибкорони ватанӣ Султонмурод Давлатов, Абдусаттор Аҳтамзода ва Хаём Асадов дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд карда шудааст. Ҳамчунин дар ин рӯз дар деҳаи Осмонбика майдончаи варзишии болопӯшида ба истифода дода шуд. Иншоот аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Тағайхуҷа Аюбов бунёд карда шудааст. Марказҳои хизматрасонӣ дорои нуқтаи фурӯши маҳсулоти сохтмонӣ, сартарошхона, кошонаи ҳусн, сехи дузандагӣ, маркази савдо ва ҳаммом иборат буда, бо мавриди истифода қарор гирифтани 3 маркази хизматрасонӣ ва майдончаи варзишӣ наздики 50 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. Сипас дар деҳаи Осмонбика бо иштироки сарвазири мамлакат бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23 ба истифода супорида шуд. Солҳои тӯлонии хонандагон дар бинои кӯҳна таҳсил намуда, аз норасоии ҷойи нишаст танқисӣ кашида, ҳамзамон дар 3 баст таҳсил менамуданд. Бо мақсади бартараф намудани ин мушкилоти хонандагон, иншоот бо сифати баланд сохта шуда, барои дар 2 баст ба таҳсил фаро гирифтани 480 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. Синфхонаҳо бо тамоми лавозимоти зарурӣ аз қабили мизу курсӣ, ҷевон, тахтаҳои синфӣ ва компютер ҷиҳозонида шудаанд. Иншоот бо саҳми соҳибкорони ватанӣ бунёд карда шуда, дар саҳни муассисаи таълимӣ Гулу бута ва ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. Барои таъмини муассиса бо об аз 1 километр об оварда шуда, дар баробари ин 120 хоҷагии деҳа бо оби нӯшокӣ таъмин карда шуданд. Дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо ҷараёни татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин шинос шуданд. Роҳи мазкур 32 километрро ташкил дода, дар корҳои сохтмонӣ 335 нафар мутахассис бо истифода аз 75 техникаву механизми роҳсозӣ фаъолият доранд. Аз шумораи умумии кормандон 269 нафарашро мутахассисони ватанӣ ташкил медиҳад. Фармоишгари иншоот муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи роҳи автомобилгарди Душанбе чаноқи Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, лоиҳа дар якҷоягӣ бо шарикони рушд татбиқ карда мешавад. мувофиқи лоиҳа қитъаи Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин ба категорияи сеюми роҳсозӣ мутобиқ гардонида шуда, дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб паҳнои умумии роҳ аз 21 то 33 метрро дар бар гирифта, дар дигар мавзеъҳо бошад то 17 метрро ташкил медиҳад. Дар қитъаи Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин сохтмони 3 пул, 38 адад қубури обгузар, чароғонкунӣ, сафолакпӯш намудани минтақаҳои аҳолинишин, таъмир ва кӯчонидани хатти барқ, газ, алоқа ва дигар инфраструктураи зарурӣ ба нақша гирифта шудааст. Ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ин қитъа моҳи июни соли 2019 оғоз гардида буд. ҷалби мутахассисони варзида, истифодаи техникаву механизми муосири роҳсозӣ ва фаъолияти шабонарӯзӣ ба пешрафти корҳои сохтмонӣ дар ин роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта замина гузоштааст. Дар идома сарвазири мамлакат бо рафти бунёди бинои маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ ва бинои кумитаи идораи замини ноҳия шинос шуданд. тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба роҳ монда шуда, иншооти бунёдшаванда бо ба инобат гирифтани талаботи муосири сохтмонӣ бунёд карда мешавад. Сипас сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳри Кӯлоб бо рафти корҳои сохтмони корхонаи насоҷӣ, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ва рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуд. Корхонаи насоҷии шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи чармгарони Поён мавҷуд буда, имрӯзҳо 50 нафар мутахассиси ватанӣ дар корҳои сохтмонӣ ба кор ҷалб карда шудаанд. Бояд қайд кард, ки то имрӯз аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бунёдду, корҳои сохтмониву васлгарии бинои баландошонаи истиқоматӣ иҷро шуда, корҳои сохтмонӣ оҳану бетонӣ дар 8 ошёна, ки 70 ҳуҷра дорад, ба анҷом расонида шудааст. дар ошёнаи якуми бино бунёди маркази савдо ва хизматрасонӣ пешбинӣ гардида, баъди ба истифода супоридан дар маркази мазкур 30 ҷойи нави корӣ фароҳам оварда мешавад. طبق نقشه بینای مذکور در دایره جشن 30 استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده داده می شود. دریای یخسو در حدود شهر و دهات کولاب 43 کیلومتر طول کشیده، ساحل‌های دریای مذکور خطرناک گردیده است. در نتیجه باران‌های پی در پی سال‌های 2020-2021 سطح دریای یخسو بلند گشته، سطح‌های محافظتی موجود بوده موضع فرودگاه با درازی 1.5 کیلومتر و مینتوت را با درازی 300 متر خراب گردانید. همچنین دریای یخسو در دهات ناحیه واسه نیز به منزل‌های استقامتی ساکنان و زمین‌های کشاورزی تهدید می‌کند.
иттилоъ дода шуд ки нисбат ба ҳамин давраи солҳои қаблӣ сатҳи оби дарёи ёхсуд ниҳоят баланд гардидааст. Вобаста ба ҳолати ҷойдошта сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ниҳодҳои дахлдорро вазифадор карданд ки ба воситаи ба роҳ мондани фаъолияти дастаҷамъона ҷиҳати пешгирии хавфи обхезӣ ва таъмини бехатарии сокинон аз захира ва имконоти ҷойдошта васеъ истифода карда дар ин самт фаъолияти шабонарӯзиро ба роҳ монанд. дар идома таҳти раёсати сарвазири мамлакат машварати корӣ баргузор гардида соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳри Кӯлоб мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар кори ҷаласа дар баробари дигар самтҳои муҳим ба масъалаи таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва бо ин васила баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони шаҳри Кӯлоб таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. иттилоъ дода шуд ки дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб сохтмон ва навсозии 873 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз 703 тои он сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ки 85% нақшаи дурнаморо ташкил медиҳад. ҳангоми бунёд ва навсозии иншоот ба масъалаи таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва бо ин васила бо шуғли доимӣ фаро гирифтани сокинон низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шудааст. дар ҷаласа таъкид гардид ки новобаста аз рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳри Кӯлоб то ҳол мушкилот дар шаҳр зиёд мебошад. аз ин рӯ аз масъулон дарки баланди масъулияти бардошт дошта ва иҷрои саривақтии нақшачорабиниҳо талаб карда шуд. ҳамчунин дар доираи сафари кории сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар коллеҷи ҷумҳуриявии санъати ба номи Кароматлоҳ Қурбонови шаҳри Кӯлоб нимпайкараи ҳунарманди зиндаёд Кароматлоҳи Қурбон ифтитоҳ гардид. имрӯз дар оилаи мо як рӯзи хушбахтӣ аст, як рӯзи хурсандӣ аст, чунки имрӯз ин коллеҷи ба номи падари бузургворам шодравон Кароматлоҳи Қурбон боз дубора ба таъмир баромада имрӯз хушбахтона нимпайкараи онро гузоштанд ва имрӯз мо аз номи худ, аз номи аҳлу оиламон, аз номи тамоми мухлисон, махсусан мухлисони падари бузургворам пеш аз ҳама миннатдории худамонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки дастгириҳо доранд нисбати мо фарзандон бошад давомдиҳандаи ин касбу ҳунар ҳастем ва давомдиҳандаи ин мактаби ҳунарӣ ҳастем ва то вақте ҳастем номбардори падар ва номбардори миллати азиз ҳастем. Кароматлоҳи Қурбон ситораи тобноки санъати эстрадии тоҷик буда бо ҳунару истеъдоди волояш дар ёдҳо боқӣ мондааст. бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирокчиён ва маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 кӯмакпулии яквақта ҷудо карда шуд. дар доираи тадбирҳои иҷтимоӣ башардӯстона ва хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳар нафар аз иштирокчӣ ва маъюбони ин ҷанг 10,000 сомонӣ дастрас карда мешавад. таъкид карданд ба мавридастки давлат ва ҳукумати Тоҷикистон ба далериву корнамоӣ ва ҷонбозиҳои фарзандони бонангу номуси миллати тоҷик дар майдони набард арҷ гузошта аз оғози солҳои нахустини соҳиб истиқлолӣ ба масъалаи ғамхорӣ дар ҳаққи маъюбон ва оилаҳои иштирокчиёни ҷанг таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир менамояд. хотиррасон мешавем ки дар таъмини ғалабаи бузург бар фашизм дар баробари фарзандони дигар халқу миллатҳо ҷавонмардони бонангу номуси Тоҷикистон нақши арзишманд гузоштанд. кӯмакпулии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар аксар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба иштирокчиён ва маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 дастрас карда шуд. гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри Душанбе. бо мақсади арҷгузорӣ ба хизматҳои фарзандони баруманди миллат дар роҳи ҳифзи ватан дар давраи ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 нақшаи чорабиниҳо таҳия гардида дар амал татбиқ мешавад. дар ҳушаи ин тадбирҳо гурӯҳи намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино дар солгарди навбатии таҷлили рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ ба аёдати иштирокчиёни ин ҷабҳаи нангуномус рафтанд. дар рафти аёдат ва ҳолпурсии иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Сино бевосита аз шароити зисту зиндагӣ ва мушкилоти онҳо пурсон шуда дар ҳушаи дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе баҳри ҳаллу фасли саривақтии дархосту пешниҳодҳояшон изҳори омодагӣ намуданд.
инчунин ба ҳар як иштирокчӣ ва маъюби ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 кӯмакҳои пулӣ аз ҷумла ба маблағи 10 000 сомонӣ аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, 1500 сомонӣ аз номи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва 750 сомонӣ аз номи раиси ноҳияи Сино тақдим карда шуд. ҳамин тариқ аз ин тӯҳфаҳои пулӣ дар умум 6 нафар иштирокчӣ ҷанги бузурги ватанӣ дар ноҳияи Сино баҳраманд гаштанд. дар ин зимн аз тарафи шӯрои собиқадорони ноҳия низ ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ дастрас карда шуд. аснои дастрас намудани тӯҳфаҳо ва аёдати иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи Сино аз онҳо муборизони роҳи озодӣ ном бурда таъкид доштанд ки хизматҳои ин фарзонафарзандони миллат ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад ва кору пайкори онҳо барои насли наврас барои ҳамешагӣ мактаби ҷасорату мардонагӣ боқӣ мемонад. иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ҳам дар навбати худ ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҷиҳати дастгирию ғамхориҳо ва таваҷҷӯҳи хосу пайваста нисбат ба иштирокчиёну собиқадорони ҷангу меҳнат, ятимону бепарасторон бо самимияти беандоза ва эҳтироми хоса изҳори хушнудӣ ва миннатдорӣ намуда баҳри ободию пешрафти бештари мамлакат дуои нек доданд. ба муносибати ҷашни 76-мин солгарди рӯзи ғалаба бо ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ғамхориҳои пайвастаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ кӯмаки пулӣ якдафина аз ҷониби раисони ноҳияҳои шаҳри душанбе ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 дар ноҳияҳои фирдавсӣ ва шоҳмансури пойтахт расонида шуд. бояд зикр намуд ки вобаста ба амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 апрели соли ҷорӣ ба ҳар як иштирокчии ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 ба маблағи 10 000 сомонӣ аз ҷониби сарвари давлат, инчунин аз ҷониби раиси шаҳри душанбе ба маблағи 1500 сомонӣ ва аз ҷониби раиси ноҳияи фирдавсӣ ба маблағи 500 сомонӣ расонида шуд. кӯмаки молиро ба иштирокчиён намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, муовинони раиси шаҳри душанбе ва роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ расониданд. таҷлил аз иди ғалаба дар ҷумҳурии тоҷикистон нишона аз корнамоиву ҷонисориҳои фарзандони ин сарзамин аст ки дар ёди хотираҳо то ҳол нақшбаставу эҳтирому самимияти мардуми кишвар нисбат ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 зиёд мебошад. инак баъди 76 соли сипарӣ гардидани ин ҷанг акнун дар шаҳри душанбе наздики 16 нафар иштирокчиён умр ба сар мебаранд ва ин нафарон пайваста таҳти ғамхориҳои ҳукумати кишвар алалхусус пешвои миллат қарор доранд. ғамхориву дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе нисбат ба шароити зисту зиндагии собиқадарони ҷанги бузурги ватанӣ пайваста эҳсос гардида дар баробари нафақапулии ҳармоҳаи онҳо имтиёзҳо ба монанди рохат ба осоишгоҳҳо, кӯмакҳои хайрхоҳона ва дигар намуди хизматрасониҳои иҷтимоӣ расонида мешавад. зимни суҳбат иштирокчиёни ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти олии мамлакатро нисбати собиқадорони ҷанги меҳнат махсус таъкид намуданд. дар идомаи тақсимоти тӯҳфаҳои молӣ ҳукумати мамлакат дар ноҳияи шоҳмансур низ ба роҳ монда шуд, зеро саҳми онҳо дар таъмини ғалаба дар ин ҷанги нобаробару хонамонсоз назаррас аст. дар доираи татбиқи сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар дасти кӯмак дароз кардан ба ятимону барҷомондагон ва дигар табақаҳои эҳтиёҷманди аҳолӣ дар тоҷикистон ба ҳукми анъанаи нек даромадааст. дар ҳамин робита соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе маҳмудҷон муродов ба тарбиятгирандагони муассисаҳои иҷтимоии пойтахт кӯмаки навбати хешро расонид. гузориш дар ин хусус. عضو حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان وکیل مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه رهبر جمعیت دارای مسئولیت محدود سرمنزل صاحبکار محمودجان مرادوف هم با نشان جانبداری از سیاست اجتماعی دولت و حکومت مخصوصا همچون اثبات دستگیری سیاست پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و ابتکارات رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی در ماه شریف رمضان در برابر کمک به طبیبان و تربیتگیرندگان مؤسسه‌های تندرستی شهر دوشنبه اینچنین
ба зиёда аз 15000 нафар бошандагони хобгоҳҳои ҳудуди пойтахт хӯроки якдафаинаи шом ва барои кӯдакону наврасон анвои шириниҳо таҳия намуд. Кӯмакҳо бо истифода аз нақлиёти боркаш ба ҷои истиқоматии сокинон дастрас карда шуданд. аз кӯмакҳои навбатии соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе дар умум 6933 нафар истиқоматкунандагони 19 хобгоҳи кӯчаҳои неъмат қарабоев, борбад ва мушфиқӣ, 4756 нафар бошандагони 21 хобгоҳ дар маҳаллаи Гипразем, наздики 2300 нафар донишҷӯёни хобгоҳҳои Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, 1100 нафар аз хобгоҳи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотимур ва ба ин монанд истиқоматкунандагони хобгоҳҳои дигари ҳудуди шаҳри Душанбе баҳраманд гардиданд. Соҳибкор иҷрои ин тадбири эҳсонкориро ки аз ҳисоби даромадҳои фаъолияти соҳибкориаш анҷом дод, самараи дастгириҳои давлатии фаъолияти соҳибкорӣ ва шароиту имконоти фароҳамнамудаи давлату ҳукумат нисбат ба соҳибкорон арзёбӣ кард. ном бурда афзуд ки бояд ҳар як соҳибкорону афроди тавонманд пуштибонӣ ва шукргузорӣ аз фазои ободу осудаи кишвар намуда, ҷавобан ба ғамхорию ҳавасмандиҳои аз тарафи давлат дода мешуда баҳри дастгирии ятимону ниёзмандон талош варзад. қобили зикр аст ки иҷрои амалҳои хайру сахо дар паёми табрикии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати фарорасии моҳи шарифи Рамазон низ махсус таъкид гардида буд ва сарвари давлат дар доираи имкониятҳои доштаашон афроди дороро баҳри аёдати барҷомондагон ва кӯмаку дастгирии иҷтимоии қишри ниёзманди ҷомеа роҳнамоӣ намуданд ки хушбахтона соҳибкорони саховатпеша ин таъкидҳои президенти мамлакатро сармашқи кору фаъолият қарор дода кӯмакҳои хешро дариғ намедоранд. дар ноҳияи Нуробод бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди садҳо адад иншооти гуногуни соҳаҳои иҷтимоию, иқтисодӣ ва маъмурию хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. Бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва ҳавасмандии соҳибкорону сохтмончиён имрӯзҳо корҳои созандагӣ дар иншооти ҷашнӣ бо маром идома дошта, гуфта мешавад ки баъди мавриди истифода қарор гирифтани иншооти таъиноти гуногун шароити кору рӯзгори сокинон ба маротиб беҳтар хоҳад шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи Нуробод корҳои ободону созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дошта, дар ҳамкорӣ бо вазароту идораҳо бо ҷалби соҳибкорон ва сокинони ноҳия сохтмону бунёди беш аз 248 иншоотҳо ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 185 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар қисмати дуввуми роҳи маркази шаҳраки Дарбанд аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нуробод лоиҳа бо маблағгузории муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зери обшавандаи нерӯгои барқии оби Роғун бо суръат идома доранд. корҳои сохтмонӣ дар боғи фарҳангии фароғатии шаҳраки Дарбанд низ оғоз гардида, иншооти мазкур то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии мавриди истифода қарор дода мешаванд. ҳамзамон сохтмони толёру варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6, сохтмони мактаби асосӣ дар деҳаи оби гарм ва синхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимии рақами 26 ва рақами 63 ва дигар бинову иншооти ҷашнӣ бо дастгирии соҳибкорон ва аҳолӣ ба нақша гирифта шуда, то охири соли ҷорӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. дар сартосари ноҳия корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-ум солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дошта, ба имрӯз 185 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар 63 адад иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, мардуми заҳматқарини ноҳия тасмим доранд ки ин санаи таърихиро бо дастоварҳои шоёни меҳнатӣ истиқбол гиранд. имрӯзҳо сокинони сарбаланди ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ тамоми саъю талош, нерӯ, ирода ва матонати хешро баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаву бунёдкорона, корҳои ободониву созандагӣ, таҳкими сулҳу субот ва сазовори истиқбол гирифтани ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона намуда истоданд. сокинони шаҳри Ҳисор дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаи пешвои миллат садҳо иншооти ҷашниро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, ният доранд то таҷлили ҷашни пуршукӯҳи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ тамоми иншооти ҷашниро ки теъдодашон 866 ададро ташкил медиҳад ба истифода диҳанд. зимнан соли 2021 дар шаҳри Ҳисор соли роҳҳои обод эълон гардида, дар доираи он роҳҳои кӯчаҳо, маҳаллаву деҳаҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳот таҷдиду навсозӣ ва мумфарш мегарданд.
аз рафти корҳои ободониву созандагӣ дар ҷамоатҳои деҳотӣ ба номи Мирзоризо ва шаҳраки Ҳисори шаҳри Ҳисор ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Соҳибнур Абдурасулов гузориш медиҳанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомирраҳмон солҳои 2019-2021-ро ки солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд, имрӯза дар ҳамаи ҷамоати деҳоти шаҳри Ҳисор корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ идома дорад. соҳибкорони ватандӯсту ободкори деҳаҳои Хучилдиёр ва Ноҷии болои ҷамоати деҳоти ба номи Мирзоризои шаҳри Ҳисор бо азми қавӣ роҳҳои байни деҳаҳоро пурра асфалтпӯш менамоянд. бояд гуфт ки ин роҳҳо тӯли чанд сол аз таъмир боз монда вайрону валангор гашта буданд. аз рӯи маълумотҳои раиси ҷамоати деҳоти ба номи Мирзоризои шаҳри Ҳисор, ин роҳ ки даромадгоҳи деҳаи Хучилдиёр аст, қариб 10 деҳаҳоро бо ҳам мепайвандад ва ҳамарӯза садҳо мошинҳои сабукрав ва боркаш равои зиёд доранд. бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти Мирзоризо шаҳри Ҳисор, деҳаи Хучилдиёр, Ноҷӣ бо ташаббуси соҳибкорон роҳро мунфарш карда истоданд. бо дастгирии соҳибкорон дар деҳат 3 иншооти ҷашнӣ сохта имрӯз ба истифода дода шуд. аз ҷумла ошхонаи Чанор, обанбор ба мавзеи 400 куб обро дар бар мегирад ки зиёда аз 760 хоҷагиро таъмин мекунад бо оби нӯшокӣ. корҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ дар ҷамоати шаҳраки Ҳисори шаҳри Ҳисор низ бо маром идома дорад. бахшида ба ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ҳисор 86 иншоот ба нақша гирифтааст. то ин дам аз ин 86 иншоот 55 иншоот сохта ба истода додам. аз инҳо дохил мешавад маркази хизматрасонӣ, бунгоҳи тиббӣ, майдончаи варзишӣ, корхонаҳои саноатӣ ки дар онҳо зиёда аз чандин нафар ҷойи корӣ таъмин шуданд. мо кӯшиш мекунем ки 86 иншооте ки дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ҳисор ба нақша гирифтааст то ҷашни истиқлолият сохта ба истода расад. иҷрои ҳамаи амалҳо бо дастгирии соҳибкорони ватандӯсту ободкори шаҳр амалӣ гардида мардуми шаҳри Ҳисор зери шиори як дил шавему мулк обод кунем кору фаъолият намуда ҷашни таърихии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланди маънавию ташкилӣ таҷлил менамоянд. таваҷҷӯҳ ба замину босамар истифода кардани он аз ҷониби сокинони шаҳру навоҳии вилояти Хатлон сол то сол бештар мешавад. дар ҳамин замина шумораи хоҷагиҳои деҳқонӣ низ ба тадриҷ зиёд шуда барои сокинони бешуғл дар мавсими ҷамъоварӣ ва киштукори деҳқонӣ ҷойҳои кории доимиву муваққатӣ пайдо мегардад. дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Қубодиён бо фарорасидани айёми киштукор ва ҷамъоварии ҳосили сабзавоти барвақтӣ сокинони зиёд соҳиби ҷойи кор мегарданд. ин шабу рӯзҳо барзгарони ин ноҳия ба ҷамъоварӣ ва содироти маҳсулот машғуланд. гузориши ҳамкорони мо Низомиддин Исоев ва Мусои Нурмуҳаммад дар ин хусус. шояд то имрӯз аксаран деҳқонону меҳнаткашони вилояти Хатлон ба қадри кофӣ таҷрибаи ба содирот баровардани маҳсулоти кишоварзӣ, махсусан пиёзу сабзӣ, лимӯи олуро ба дигар кишварҳои бо Тоҷикистон дӯсту ҳамсоя доштанд. аммо фикр мекунам содироти сирпиёз барои бисёриҳо чизи нав асту дар ин самт ҳамакнун онҳо худро озмоиш мекунанд. ба мисоли хоҷагидорони ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон метавон гуфтаҳои болоро тақвият бахшид, чун эшон аллакай маҳсули бо ранҷ парваридаи хешро имрӯзҳо бо нияти содирот кардан ба Федератсияи Русия ҷамъоварию бастабандӣ доранд. ҳар як мошинда 19 тон чинока михел бор карда мо Федератсияи Россия роӣ мекунем. ина то бурдана 7 рӯз 8 рӯза ин расида мера барои Россия то ҳавая мо 1 градуста меқапем. ина саршавӣ масалан тоза шуд, упаковка занока мана упаковка кардан дора, амин ҳар рӯз 5 тон 6 тон мумкин 10 тон тайёр шуд, сразу холодильникда дороворда як температурада ина меқапем то 8 то 10 градуса қапидан дар кор. ба гуфтаи Муҳаммад Умбаров, сардори хоҷагии деҳқонии Бобои Носир, ӯ аллакай соли дуюм аст ки худаш ин намуди маҳсулоти кишоварзии хоҷагиашро ҷамъоварӣ карда, бо назардошти талаботи бозорҳои Русия онро ба қутиҳо ҷобаҷо гузоштаю содирот мекунад. яъне ин деҳқони кордону таҷрибадида худ истеҳсолкунанда асту худ содироткунанда, ки ин чиз буҷаи оилаи ӯро боз ҳам ғанӣ мегардонад. иқлими мода ин чиснок нағз мешавад, ин тез тайёр мешавад. дигар ноҳияи худомода ин маҳсулот тез тайёр мешавад. ҳар сол 2 мошин 3 мошин содирот мекунем барои Россия. аввал
бозорҳои худо мо дар ҳамин тоҷикистонда аввал мебурорем, баъд аввай мана ҳозир Россия ба дена бо як мошин шаб ҳамин саҳар роҳӣ кардем. Ана ин дуюм мошина ҳамин саҳарӣ мондем ки ҳамин бо мардум кор кардааст ки дуюмашам пага насиб боша содирот мекунем. То чанд қаки вай дорем, мо Россия кати шартнома дорем. Талаботи зиёд рӯз ба рӯз зиёд шудан дора ку ҳамина мо содират кардаистем. бояд гуфт ки хоҷагии деҳқони бобои Носир дар ихтиёри худ 7 гектар замини корами обӣ дошта, дар майдони 1 гектари он боғ бунёд карда шудааст. Дар қисмати боқимондаи заминҳои хоҷагӣ пиёзу сирпиёз киш гаштааст ва ҳар як ваҷаб замини он аз сӯи саҳмдорон оқилонаю самаранок истифода мегардад. ҳамин аст ки имсол ҳосил ҳам фаровон гаштааст ва сокинони бешуғл низ ба ҷои кор таъмин шудаанд. имсол ҳосилнок нисбати порсола камтар нақстар. Мана 5 май сар мекунем ҷамъоварии пиёза. худ серпиёза ҷамъ кардаистем, мана дидаисте ки чӣ хел занона кор кардан дора. мо насиб бошад 2-3 рӯзда тамом мекунем серпиёза. чинда Россия ба содират карда, баъд барои содират пиёзчиния сар мекунем. 15 гектар пиёз омад таппа тайёр. 50 кас 100 кас занона ҳар рӯз корда меоя. ина шинондан ба одам дар кор, хишоба кардан ба одам дар кор, ҳама вақт ино ҳар рӯз 9 моҳ ино мо ҳамин кор кати таъмин мекунем. иноро ҷои кор ино ба 9 моҳ ҳастай. ино бекоран, ягон рӯз бекор несту ку ҳамин бекор мондаги рӯз ҳар рӯз инора мо кор кати таъмин мекунем. ҳамин зимистонда борон нашава барф нафша мо ҳамаша хушова мекунем. зимистони тобистон ҳамин занакода кор ҳастаем мо ба ҳама занако кор мекуна, оилашда ёрдам мешава. дар воқеъ заҳмати ҳалолу боду ҳавои мусоиди ноҳия ҳосили ин намуди маҳсулоти кишоварзии хоҷагиро соли ҷорӣ фаровон гардонидааст. аз ин рӯ хоҷагидор талош карда истодааст то сари вақт маҳсули заҳматашро беталаф бо ҷалби занону бонувони хонашин ҳарчи тезтар ғун дораду ба фурӯш барорад, то аз он даромади бештар ба даст орад. бо мақсади пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор ва истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, кормандони сараясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар ҷойҳои оммавию аҳолинишин пайваста корҳои дастурдиҳӣ доир мекунанд. ҳамин гуна тадбири пешгирикунанда дар як қатор муассисаҳои таълимии ноҳияи рӯдакӣ баргузор карда шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. сӯхтор ҳодисаи пешгӯинашавандаест ки ҳар лаҳза метавонад хисороти калони моддӣ ва ҷониро дар пай дошта бошад. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва нақшачорабиниҳои сароясати хадамоти давлатии оташнишонӣ бо мақсади пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор, кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар якҷоягӣ бо масъулини раёсати маорифи ноҳияи рӯдакӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ рақамҳои 35, 36, 39, 48 ва 180 ноҳия корҳои санҷишию дастурдиҳӣ доир намуданд. дар рафти санҷиш бо масъулини мактабҳо оид ба истифодаи оқилонаи нерӯи барқ, пешгирӣ намудани ҳодисаи сӯхтор корҳои дастурдиҳию фаҳмондадиҳӣ ташкил карда шуд. аз ҷумла тарзи дуруст истифодаи воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ, дуруст хабар додан ба хадамоти оташнишонӣ ҳангоми ба амал омадани сӯхтор, роҳҳои эҳтиётӣ баромади нақлиёти оташнишонӣ, системаи автоматикӣ аз сӯхтор воқифкунанда ва манбаъҳои оби оташнишонӣ аҳамияти ҷиддӣ дода шуд. ҳангоми санҷиш дар баъзе муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ камбудиҳо ошкор карда шуда ба масъулини он барои рафъи камбудиҳо барномаҳои мақомоти назорати давлатӣ бехатарӣ аз сӯхтор бо маҷмӯи чорабиниҳо супорида шуд. қобил ба зикр аст ки соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятноки кишвар ба ҳисоб рафта, ҳамасола ҷиҳати амалишавии барномаҳои он ва рушду пешрафти ин соҳаи калидӣ маблағгузориҳо зиёд гардида истоданд. яъне ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати боз ҳам пешрафти соҳаи мазкур ҳамеша даст ба кор буда, тамоми чораҳои заруриро меандешад. аз ин лиҳоз тамоми муорифчиён муаззаф мебошанд ки меъёру талаботҳои бехатарӣ аз сӯхторро риоя намуда, ҷиҳати ҳифзи моликияти давлатию ҷамъиятӣ ва хонандагон масъулияти бештар ҳис намоянд. бо мақсади пешгирии ҳолатҳои номатлуб, кормандони сараясати хадамоти давлатии оташнишонӣ вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он фаъолияти худро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монда, дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳамин гуна чорабиниҳои мақсаднок доир намуда истодаанд. бо мақсади омода будан ба ҳолатҳои фавқулода ва ҳодисаҳои табиӣ дар муассисаҳои олии таълимии шаҳру навоҳии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон бо ҷалби донишҷӯён ва кормандони соҳа машқҳои мудофиавии намунавӣ доир карда мешаванд. ин навбат дар муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб чунин чорабинии омӯзишӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус.
бо иштироки роҳбарияти коллеҷи тиббии шаҳри кӯлоб ба номи раҳмонзода раҳматулло ва масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри кӯлоб машқҳои намунавии донишҷӯён вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ва омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода доир шуд. чорабинӣ бо садо додани бонки хатар шурӯъ гардид. Пас аз ин сардори ситоди мудофиаи гражданӣ нерӯҳои ғарби ҳарбии мудофиаи граждании муассисаро ки аз ҳисоби донишҷӯён бо ҳам оварда шуданд барои бартарафкунии ҳолатҳои фавқулода вазифагузорӣ намуд. бояд гуфт ки бо мақсади бартараф намудани мушкилоту монеаҳо ҳангоми ба амал омадани ҳолатҳои фавқулода аз ҷониби масъулин чунин чорабиниҳои омӯзишӣ ва дарсҳои намунавӣ дар тамоми муассисаҳои олии касбии шаҳру навоҳии минтақаи кӯлоб бо иштироки донишҷӯёни омӯзгорон доир мегардад. дар ҷараёни дарси намунавӣ нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи граждании муассиса пас аз гирифтани супориш ба гурӯҳҳо ҷудо гардида баҳри наҷоти зарардидагон шитофтанд. имрӯз дар ин чорабинӣ машқҳое ки бо роҳбарии устодони кафедраи гуманитарии фанҳои мудофиаи шаҳрвандӣ дар сатҳи баланд баргузор гардид. ин барои дар ҳолати омодабош қарор гирифтани аҳолӣ донишҷӯён гузаронида шуд ва фикр мекунам ки ин машқе ки мо имрӯз иҷро намудем оянда донишҷӯёни мо ки касби ҳамшираи тиббиро ихтиёр кардан ва соҳиби маълумоти миёнаи тиббӣ мегарданд ва вақте ки ҳолатҳои фавқулода гузаронида мешавад ё ки ба амал меояд инҳо метавонанд ки озодона ба аҳолӣ хизмати худро расонанд. дар идомаи машқҳои мудофиаи гражданӣ донишҷӯёни омӯзгорон сӯхтори сунъиро дар муддати муайяншуда хомӯш намуда ба нафароне ки дар пайи он зарари ҷисмонӣ бардоштанд ёрии аввалия расонида баъдан ба беморхона интиқол дода шуданд. дар ҷанбаси муваффақонаи машқҳои дастаҷамъона таъкид гардид ки мудофиаи граждании ин маҷмӯи чорабиниҳо оид ба омодасозӣ ва ҳифзи аҳолӣ арзишҳои моддию фарҳангӣ аз хатарҳо мебошад ки бар асари амалиёти ҳарбӣ ва ё оқибатҳои онҳо инчунин ҳангоми ҳолатҳои фавқулодаи дорои хусусияти тиббӣ ва техногенӣ ба амал меояд. дар доираи машқҳо ҳамчунин кормандони идораи сӯхторнишонӣ аз нуқтаҳои безараргардонии сӯхтор ки дар муассиса омода шуданд дидан намуда ҷиҳати ислоҳи баъзе аз камбудиҳо ба масъулин маслиҳатҳои муфид доданд. дар ноҳияи восеъ ярмарка фурӯши либосҳои мактабӣ доир гардид. дар чорабинӣ намунаи он либосҳои пешниҳод шуданд ки дар корхонаҳои ватанӣ духта шуданд. хоҷа назриев дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. дар ноҳияи восеъ бо мақсади дастгирии истеҳсолкунандаи ватанӣ дар ҷамъияти соҳамии кушодаи алишер воқеъ дар маркази тиҷоратӣ ва хизматрасонии султони кабир ярмарка фурӯши либосҳои мактабӣ доир карда шуд. дар ин рӯз аз ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти ноҳия волидон ва наврасон ба ин ярмарка омада либосҳои мактабиро дастрас намуданд. тавре аз рӯи духти либосҳо ва мушоҳидаи иштирокчиён муайян гардид либосҳои мактабӣ мувофиқи табу хоҳиши наврасон духта шуда пешкаши хонандагон гардонида шудааст. барои набераи худам як формаи мактабӣ барои ҳамин духтарча гирифта истодам. хай нағз аст, нарху навошам соз аст, хай ба қадри маҳқул аст. либосҳои мактабӣ ки пешкаши хонандагон шуданд истеҳсоли фабрикаи дузандагии ҷамъияти соҳамии кушодаи алишер мебошанд. ин шабу рӯз дар ин корхона 30 нафар занону духтарони маҳаллӣ ба духтани либосҳои мактабӣ машғул мебошанд. гузориши хоҷа назриев худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии навид. агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад ки 5-6 май дар якчанд ноҳияҳои мамлакат борон борида раъду барқ ба амал меояд. эҳтимоли омадани сел низ дар назар аст. бо мақсади роҳ надодан ба ҳодисаҳои нохуш кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз сокинон хоҳиш мекунад ки ба хотири таъмини амнияти шахсӣ дар ин рӯзҳо аз эҳтиёт кор бигиранд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи хабарнигорони мо. агентии обу ҳавошиносии мамлакат хабар медиҳад ки аз 5 то 11 майи соли ҷорӣ вазъи ҳаво дар ҷумҳурӣ тағйирёбанда ва ноустувор хоҳад монд. бар асоси пешгӯии ин марказ ба истиснои рӯзҳои 8 ва 9 то рӯзи 11 дар ҷумҳурӣ боридани боронҳои хуршидат, жола, инчунин ба амал омадани раъду барқ дар назар аст. рӯзи 6 ва 7 май дар қисми зиёди минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳавои ноустувор, бурдани борон
дар баъзи ҳолатҳо шиддат гирифтани он рӯзи шашум дар вилояти хатлон ва то бемарказ аз эҳтимол дур нест. дар Бадахшон асосан ҳаво тағйирёбанда бебориш, вале рӯзи шашум рӯзона дар ғарби Бадахшон боронҳои сусти кӯтоҳмуддат вале рӯзи даҳум боз мавҷи навқадар шиддатнок ба ҳудуди ҷумҳурии мо ҳаракат хоҳад кард ва ҳаво тағйир ёфта боридани боронҳои кӯтоҳмуддат бо раъду барқ дар назар аст ва рӯзи 11 низ ҳаво тағйирёбанда боронҳои кӯтоҳмуддат раъду барқ ва дар баъзи ҳолатҳо шиддат гирифтани шамол аз 10 то 15 метр дар сония дар назар аст. бо назардошти ноустувор боқӣ мондани вазъи ҳаво то санаи 11 май дар ноҳияҳои наздиккӯҳӣ ва кӯҳии вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобе марказ боридани боронҳои пуршиддат ва омадани сел эҳтимоли бештар дорад. вобаста ба ин кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз сокинон хоҳиш мекунад ки ба хотири таъмини амнияти шахсӣ дар ин рӯзҳо аз эҳтиёти бештар кор бигиранд. ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори дигар ба диққати аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд мерасонад ки дар ин рӯзҳо барои ҷамъоварии ҳезум, ҷамъоварии он растаниҳое ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор мероянд ва аз он ҷумла барои чаронидани чорвои худ дар чарогоҳҳои кӯҳӣ худдорӣ созанд, чун боришоти борон на танҳо омадани сел ва фаромадани сангрезишро мусоидат мекунад, балки дар натиҷаи ин боришот лағзиши замин ҳам низ ба қайд гирифта мешавад ва бинобар ин ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш бори дигар ба аҳолӣ ҳушдор медиҳем ки хеле эҳтиёткор бошанд. ба иттилои ду манбаъ бо эътимод кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва агентии обуҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин рӯзҳо болоравии сатҳи об дар рудхонаҳои қизилсӯ, ёкту, вахш, сурхоб, оби хингоб, зарафшон ва исфара дар назар аст. аз ин рӯ дар ин рӯзҳои боронӣ аз эҳтиёт кор гирифтан салоҳ дониста мешавад. баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аҳли ҷамъиятро водор сохт то бо истифода аз имконоту василаҳо бештар ба мутолиа рӯй оранд. аз ноҳияи шаҳри нав низ 7 нафар дар ин озмун иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён шуданд. иштирокчиёни солҳои пештараи ин озмун инак барои давраҳои ояндаи он омодагӣ мебинанд. ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи шаҳри нав гузориш медиҳанд. як мири мешон будааст дар мулки рӯшон будааст бечора беҳуш будааст. фариштамон бекова дар синфи сеюм таҳсил мекунад. ӯ зодаи деҳаи аҷами ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳринав ки иштирокчии ин озмун буд, имсол низ омодагӣ дорад. дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок намуда дар даври минтақавӣ аз номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик сазовори ҷои дуюм гаштааст. ман 3000 мисра шеър аз ёд кардам ва ман 130 то шеър аз 20 шоир шеър медонам. ман инчунин китобҳои бадеӣ, афсонаро хеле дӯст медорам. ман латифа, чистон, тезгӯяк, афсона, ҳикоя, заргу масал, панд шеър аз ёд кардам. ман инчунин латифа 150 то, чистон бошад 120 то, тезгӯяк 110 то ва заргулмасҳал 100 то. қаҳрамони дигари мо иштирокчии озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст Соҳробҷон Резоев мебошад ки ӯ дар номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик иштирок намудааст. ҳарчанд пештар дар озмун иштирок намуда ҷои намоён нагирифта бошад ҳам роҳафтода нагашта боз ба озмуни имсола тайёрӣ мебинад. айни ҳол хонандаи синфи 2Б муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18 ноҳияи шаҳри нав мебошам. ба мо ин хел озмунҳоро ташкил доданд. бояд мо китоб хонем. ман зиёда аз 100 китоб 150 то шеър хондаам. ман мехоҳам боз дар озмунҳо иштирок варзида соҳиби ҷойҳои намоён гардам.
озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2019 ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ташкил гардидааст сокинони мамлакатро бештар ба мутолиа рӯй овард. фариштамон ва соҳробҷон имсол низ кӯшиш доранд боз дар чунин озмунҳо иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён гарданд. бинандагони азиз, ин буд нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навид. То дидори оянда, сеҳатманду пирӯз бошед.